шахсе ки қарздор аст ба вай дуруст аст садақа ё не? яъне ки ба шахси қарздор додани шояд садақаи фитрро дар назар доранд. бале дуруст аст. барои он ки аллоҳ таоло сеюмин шахсе ки номбар кард 8 гурӯҳ одамҳо закот дода мешавад. хуб мешуд ки ин мақсад вақти дароз мегирад. 1 соат ақаллан мо бояд фаҳмонем ки киҳо сазовори закот аст, чунки баъзе инсонҳо ноҳақ закот мегиранд, ба закот сазовор нестанд, омада аз пулдорҳо илтимос мекунанд ки ба ман закот ҷамъ мекунанд ва бо ҳамин дигар тамбал шуданду кор намекунанд, закот хӯрда мегарданд. яъне бояд мо ба тафсил баён кунем ки ба як одам чӣ қадар додан мумкин аст. худи одами закотгир бояд донад ки аз чӣ қадар зоид гирад ҳаром аст барои ӯ аллакай. ба қарздор закот, яъне агар ки шахс худаш қарздор бошад, вай ба вай воҷиб аст ки боз закоти фитрро бидиҳад. закоти фитр закоти вай рӯза аст, вай закоти мол нест. закоти садақаи фитр ӯ закоти бадан аст. закоте ки рӯза доштед, ҳар гуноҳе ки дар рамазон кардед, дар аснои рӯза ғазаб кардед, яке масалан ягон амали нодуруст кардед, ба сабаби ҳамин садақаи фитр туҳратан лисоим тоза мекунад рӯзаи шуморо, пок мегардонад. ин монанди саҷдаи саҳв аст дар намоз. агар ягон ғалат кунад, 2 саҷда мекунад то ин ки ғалати ӯ маҳв шавад. ин садақаи фитрам ба монанди ҳамин аст. бинобар ин садақаи фитрро қарздорам медиҳад.